азизулло абдукаримов дар арафаи наврӯз серкор мешавад. ӯ сарошпази тарабхонае дар душанбе аст ва дар ин шабу рӯз ба феҳристи таомҳои тарабхона хӯрокҳои наврӯзиро илова мекунад. ба хотире ки мардум мисол авқотҳои миллӣ дур наравад, мо ба ҳамин восита мо ино чӣ кардем, мақсад бо пеш овардастем ки мардум бидонад ки мисол авқотҳои пешинаи мо ҳамин миллӣ. миёни таомҳои баҳории азизулло муштариҳои бештар ба оши бурида рағбат доранд. оши буридаи бадахшӣ. Орди мушин, болоқӣ мегӯянд, мушин мегӯянд. Ана ин орд мо авқотҳои миллӣ тайёр мекунем. Хамир ин дамгирӣ надорад, ин дирожи хеле надорад. Ина мебурӣ сразу мепартӣ, меҷӯшӣ. Ина инҷо монда дар болои доска ина мебурем. Ордои зиёдтар мебезем. дар чӣ нарафтем, дар об мерем, баъд ғавс мекунем оба. ҳанин оба мо намак мекунем. Беғайр аз намак ягон чиз дигар ин об намекунем. ана ина фақат ба қошиқи чӯбӣ мекӯбанд. дигар қошиқоқат мумкин нест кӯфта ина. ин авқот 7 минут зиёд нест. дар 7 дақиқа яъне тайёр мешавад. 7 дақиқа яъне тайёр мешавад. ана биё пешма. ина таом якмо тайёр оши бурида. бо ба чӯб мекашем. ина обаш қати мекашида? Обаш қати, ина обаш қати мекашем. ана ин оби қурута, ина қурутои необичная иҷа. ин маззаи турши дорад. ана қатӣ кида баъд қатӣ зелен мекунем. пиёз, сабз, гашнич. ҳама тарафа мезорем. ба толори тарабхона меравем ва мебинем ки мизоҷон дар бораи оши бурида чӣ назар доранд. бештар кадом вақт ба мехӯред? чӣ хел буд хӯрок? ин хӯрока дар вақти қадима бобомон хай истифода бурдан барои ҳамин сеҳат саломатӣ хеле бомазза. мо ай вақти қадим фақат қати бобомон хӯрдем. хай ҳозираш да истифода мебарем, камтар истифода мебарем барои касалиҳои дил, қанд. шамим худоёров аз бадахшони афғонистон аст. ӯ дӯстонашро ба ин тарабхона барои хӯрдани аммоч даъват кардааст. ғизое ки бибияш омода мекард. хӯрока худ қадимӣ астам. аму даврони кӯдакӣ мо ҳамира доим мехӯрдем. мақсад ки ҳам фоиданок астам, ҳам гармида одами салқӣ мехӯрдем. азизулло ҳам тарзи омода кардани аммочро нишон медиҳад. орд мошина мегирем, мебезем. ана ура ранги хамир тар намекунем. фақат оба мечӯшем, нам бигирад. ҳамин нам мегирад, баъд оста шакида мегирем, кулула мешавад. ҳамин кулула шуд, хамир мо тайёр мақсад. оба мемонем меҷӯшад, намак мекунем, умоча хамирша мепартоем, меҷӯшад, гирифта қатиқ мекунем, ба қурут қатиқ мекунем. баъд ин кабудои баҳорӣ мисол гашниш, пиёз, ина майда мекунем, медозем, авқоти мо тайёр барои мо. азизулло ягона нафаре нест ки дар арафаи наврӯз ба таҳияи ғизоҳои баҳорӣ машғул шудааст. дар остонаи ин ҷашн феҳристи анвои ғизои дигар ошхонаву тарабхонаҳои кишвар ҳам тағйир ёфта наврӯзӣ мешаванд.